дар асоси супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хонаҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббии шаҳру деҳот бояд ҳуҷраҳои хатнасури кӯдакон бароҳ монда шавад. Чунин як шароити созгор ва ҳуҷраҳои муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти тиббӣ дар хонаи саломатии деҳаи Ҳуснободи ҷамоати деҳоти Работ фаъолияташро оғоз намуд. Дар маросими оғози фаъолияти нуқтаҳои ҷарроҳии кӯдакон муовини раиси шаҳр Солиҳа Холова ҳамчунин намояндагони маркази саломатии шаҳр иштирок карданд. Раҳмати калон ин бевосита супориши муҳтарам пешвои миллат аст. Супориши бевоситаи фармоиши вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аст. ҳамзамон дар маҷлисҳои назоратии назди раиси шаҳр вобаста ба хатнасур кардани кӯдаконе ки аз оилаҳои камбизоат ҳастанд ин масъалагузорӣ шуда буд ва ҳамзамон мо тасмим гирифтем дар якҷоягӣ бо роҳбарияти кард ки дар марказҳои саломатии деҳаҳои дурдаст ки мардум онҷо шароити ба шаҳр омада хатна кардан надоранд, аз оилаҳои камбизоат ҳастанд, ҳамаи онҳоро ҷамъоварӣ карда дар ҳар як ҷамоати деҳот, масалан имрӯзам дар ҷамоати деҳоти Работ аз деҳаҳо ҷамъ намуда дар мана маркази саломатии Ҳуснобод зиёда аз 40 нафар кӯдаконро мана имрӯз бо ёрдами шумо хатна мекунам. Барои ҳамин ба шумо муваффақият, барори кор, бисёр кори хайр аст ва ҳамаи шумоёнро бо рӯзи мана ваҳдати миллӣ дар арафаи ҷашни ваҳдати миллӣ бисёр як кори хубу хайра шумо ба анҷом мерасед. бояд гуфт ки хонаи саломатии деҳаи Ҳуснободи ҷамоати деҳоти Работ ба 7563 нафар сокинон хизматрасонӣ менамояд. имрӯз дар ин хонаи саломатии деҳаи Ҳуснобод зиёда аз 40 нафар кӯдакон аз деҳаҳои Оқмазор, Гулхас, Работ, Ҳуснобод хатнасур карда шуданд. бо дастгирии маъмурияти шабакаи кард ва дастгирии мисли ҳукумати ноҳия иҷро карда истодем. дар ин рӯз зиёда аз 40 нафар писорбачаҳо хатнасурӣ карда мешавад. асосан ба он шахсоне ки аз маркази шаҳр дуртаранд, дурдастанд, камбисоатанд, ҳамчун ба онҳо кӯмак ин гурӯҳ омада ин фармон ва ин супоришҳо иҷро карда истодааст. Tursunzoda şəhərinin Ҳуснобод участкасиga mana Rегар şəhərinin poliklinikasidan mana doktorlar kelib mana bepul xatna qilmoqda. Mana Tursunzoda şəhərinin hokimiyatiga ham biz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Gilam vrach hammalariga ham doktorlarga ham minnatdorchiligimizni bildiramiz. бо мақсади ҳифзи саломатии мардум чун ҳамасола аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ тадбирҳои судманд андешта шуда дар ин раванд хизматрасонӣ ба аҳолӣ беҳтар мегардад.